22 ноябри соли 2025 дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон бо ташаббуси раёсати илм ва инноватсия дар якҷоягӣ бо кафедраи математикаи олии донишгоҳ конференсияи илмии назариявии байналмилалӣ баргузор гардид. чорабинӣ бо иштироки олимону мутахассисони ватанӣ ва хориҷӣ дар сатҳи баланд ташкил карда шуд. мавзӯи умумии конференсия нақши математика дар ташаккул ва рушди илмҳои иқтисодӣ, табиатшиносӣ ва дақиқ бахшида шуд. зимни нишаст муҳаққиқон масъалаҳои мубрами татбиқи усулҳои математикӣ дар таҳлили равандҳои иқтисодӣ баррасӣ намуданд. дар сухани ифтитоҳӣ муовини якуми ректори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон профессор Мирсаидов Сайдакмал аҳамияти математикаи амалиро дар таҳияи қарорҳои идоракунии иқтисодӣ таъкид кард. зикр гардид ки рушди иқтисоди рақамӣ бидуни воситаҳои муосири математикӣ имконнопазир аст. олимони даъватшуда таҷрибаи пешқадами кишварҳои хориҷиро оид ба моделсозии иқтисодӣ муаррифӣ намуданд. дар рафти кори конфронс муҳаққиқон бо пешниҳоди мақолаҳои илмӣ баромад карданд. мавзӯъҳои пешниҳодшуда аз масъалаҳои асосии иқтисод, моделсозӣ дар иқтисодиёт, нақши математикаи олӣ дар иқтисодиёт ва идоракунии онро фаро гирифта шуданд. таваҷҷӯҳи махсус ба истифодаи моделҳои математикӣ дар пешгӯии нишондиҳандаҳои иқтисодӣ равона гардид. иштирокчиёни конфронс дигаргуниҳои тезгузари иқтисоди ҷаҳониро таҳлил намуда, зарурати таҳқиқи дақиқии илмиро таъкид карданд. дар доираи конфронс баҳсҳои илмӣ баргузор гардиданд ки муҳокимаҳои созандаро ба бор оварданд. мавзӯи робитаи мустаҳками математика бо технологияҳои рақамӣ низ мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт. дар конфронси мазкур аз ҷониби муҳаққиқон пешниҳод гардид ки ҳамкориҳои байналмилалӣ дар соҳаи таҳқиқоти математикӣ густариш дода шавад. дар рафти конфронс қайд карда шуд ки президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни паёми соли 2019 пешниҳодашонро дар мавриди эълон намудани 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ ба тавсеаи тафаккури техникии насли наврас асоснок карда гуфта буданд ки роҳбарону кормандони соҳаи маорифро зарур аст ки дар баробари дастгириҳои давлат ва афроди ватандӯст сатҳу сифати таълимро дар ҳар як муассисаи таълимӣ сарфи назар аз шакли моликати онҳо ва дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот баланд бардоранд. ҳамзамон назорати асқоткунии донишҳои замонавиро пурзур гардонида, наврасону ҷавононро ба мутолиаи китобҳои бадеиву илмӣ ташвиқ намуда, қобилияти эҷодии онҳоро тақвият бахшанд ва ба таълими фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ, риёзӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир созанд. зимни баргузории конференсияи мазкур Нурулло Усмонов, профессори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон қайд карданд ки ба масъалаҳои актуалии математикӣ ва нақши он дар ташаккул ва рушди илмҳои иқтисодӣ, табиатшиносӣ ва дақиқ диққати махсус зоҳир карда шавад, зеро математика метавонад ҳалли масъалаҳои актуалии иқтисодиётро ба ҷо оварад. конференсия бо натиҷаҳои созанда ва пешниҳодҳои муҳим дар самти таҳкими робитаи математика бо илмҳои иқтисодӣ ҷамъбаст шуд.